Ягон инсон дар дунё барои шумо аз Аллоҳ таоло дида меҳрубон нест. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки барои саҳобаҳо: أترون هذه طارحة ولدها في النار. Як занеро ба саҳобаҳо нишон доданд. Баъди ҷанг дар баъзе ҷойҳо мурдаҳо хоб буд. Аз байни мурдаҳо кӯдаконашро, кӯдакашро ҷустуҷӯ мекард. Кӯдаки ширхорашро гум кард дар вақти ҷанг. Баъд аз он аз байни мурдаҳо кӯдаки худро зинда дарёфт кард. Аввал хеле гирьякунон ҷустуҷӯ кард, билахира ёфт кӯдаки худро. Вақте ки зинда ёфт, аз хурсандӣ ба оғӯш мегирифт, бӯса мекард, ба канораш мегирифт. Баъд Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба саҳобаҳо савол доданд, ки أترون هذه طارحة ولدها في النار. Оё шумо гумон мекунед, ки ҳамин зан кӯдакашро ба оташ мепартояд? Дар як чуқури оташ аст. Ҳамин зан оё ҳамин кӯдаки худро ба оташ мепартояд, гуфта суол карданд. Саҳоба гуфтанд, ки كلا والله, ҳаргиз, қасам ба номи Аллоҳ таоло, модар кӯдаки худро ба оташ намепартояд. Баъд Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ гуфтанд? والله لله أرحم بعباده من هذه بولدها. Қасам ба номи Аллоҳ таоло, Аллоҳ таоло ба бандагонаш меҳрубонтар аст аз ҳамин модар ба кӯдакаш. Ҳамин кӯдак, модар ба ҳамин кӯдакаш чанд фоиз раҳму меҳрубонӣ дорад? Аввалаш ин ки ҳамин раҳматам Аллоҳ таоло ба қалби ӯ додагиаст. Аллоҳ таоло аз ҳамин модар ба кӯдакаш дида ба бандагонаш меҳрубонтар аст, гуфтам. Бинобар ин Аллоҳ таоло барои мо меҳрубон аст.